Сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мардумии ориёи наҷот ба шумор меравад, ки рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумории шамсӣ таҷлил мегардед. Ин сана мутобиқи солшумории мелодӣ ба поёни шаби 30 ва оғози рӯзи 31 январ рост меояд. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ин ҷашни аҷдодӣ бо риояи расму анъанаҳои некаш таҷлил карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. сокинон бахсус деҳқонони заҳматқарини ноҳияи Хуросон дар қатори дигар сокинони мамлакат ҷашни Сада-ро бо рӯҳи илҳоми тоза ва дастовардҳои хуби меҳнатӣ дар боғи фарҳангии фароғатии ноҳия таҷлил намуданд. Бо фарорасии ҷашни Сада мардум бахсус деҳқонон шодию хушҳолӣ менамуданд, зеро он пирӯзии рӯшноиро бар торикӣ ифода намуда омадани фасли баҳору муждаи пешакии наврӯзро мерасонад. Дар ҷашни Сада тамоми ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия хоҷагиҳои зиёди ниҳолпарварӣ ниҳолҳои гуногуни парваришнамудаи хешро ба намоиш гузошта буданд, то ин ки ниёзмандону боғкорон аз онҳо харидорӣ намоянд. Дар гӯшаи дигари намоишгоҳ барзгарони асили ноҳияи Хуросон дастранҷи маҳсулоти кишоварзии истеҳсолнамудаи хешро ба маърази тамошо гузоштанд, ки аз меҳнати ҳалолу самарабахши марди деҳқон дарак медод. Дар ин ҷашни пурфайзу самарабахш сабадҳои пур аз маҳсулоти кишоварзӣ, ғалатдонагию лӯбиёгиҳо, сабзавоту полозиҳо ва дигар анвои маҳсулот аз фаровонҳосилӣ ва натиҷаи хуби меҳнати аҳли заҳмати ноҳияи Хуросон бозгӯ буд. Сада ҳамчун яке аз ҷашнҳои бостонии миллати тоҷик аз ҷумлаи ҳамин оинҳои эҳёшудаи мо буда дар ҳамаи манотиқи кишвар таҷлил карда мешавад. Инчунин дар чорабинии имрӯза занону духтарони ҳунарманди ноҳияи Хуросон маҳсулоти қанодию нонии тайёрнамудаи худро низ ба намоиш гузоштанд, ки ин на танҳо аз ҳунармандӣ, балки аз кадбонии моҳир будани онҳо башорат медод. Дар саҳни намоишгоҳ ҳамчунин бонувону ҳунармандони хушсалиқаи ноҳия маҳсулоти дастони худро, ки аз кашидадӯзию зардӯзӣ, чакангдӯзӣ, сӯзаниҳои рангоранг иборат буд, ба насли имрӯз ҳамчун аёният аз гузаштаи пурифтихор пешкаш намуданд. Зимни суханронӣ қайд карда шуд, ки ҷашни Сада пас аз 40 шабонарӯзи омадани шаби ялдо ё худ пас аз гузаштани чилаи калони фасли зимистон фарорасида, чун гиромидошти оини оташпарастӣ ва бузургдошти меҳр истиқбол гирифта мешуд. Маҳз дар ҳамин айём марди деҳқон омодагиро ба фасли баҳор оғоз менамояд ва аз пай таъмиру тайёр намудани техникаву мошиналоти кишоварзӣ, тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ва омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ мегиранд. ҳамин тариқ ҷашни Садаро деҳқонону сокинони ноҳияи Хуросон бо пешкаши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва анъанаҳои хоси ин ҷашн хушу болида истиқбол намуданд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, Ахбор.